айни замон дар чораҳаи Шоҳ Мансур қарор дорем, назди тарабхонаи Зирбак. Дӯстони азиз, мағозаи замонавӣ беҳад либосҳои фасондора, бисёр падрастгови размерҳо мепурсанд. Марамат анами нуқтаи савдода ҳастанд. Баъд ҳозир 20% аксия доранд дар тамоми либосҳошон. Нигоҳ кунед, ҳама чи ҳаст дар инҷа. мушобинони азиз, дар мағозаи замонавӣ назди ресторани назди тарабхонаи Зирбагда қарор дора аксия рафта истода. Нигоҳ кунед, беҳтарин аксия. нигоҳ кунед, борошона чихо хушруванд, ҳам худиёи фасон доранд, падрасткови ая ҳам размерои майда доранд, ҳам падрасткови. Бинен чихо хушру. Инаи буруко ҳастай, бинен начос доранд, ғав сакак борои оригинал 200 сомон буданд. ҳозир аксия кати 100 чанд сум шидан? 120 149 сомон шидагай. дар ҳақиқат ҳам хушруваи фарқкунандаи сифатша бинен духтаро худаш маълумай. касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен, доставкатон мекунанд. размеро ҳамаш ҳастай. баъд худиёшона бинен, худиёшон ҳам ҳозир арзон шидагай. сифатош хушру. ира бинен духтаро моделакош бо аҷоибот. ино чанди шидагиян? 179 сомон. ай худиёшон падрасткови размеро 20% бо аксия мешава. мана 20%ш арзон мешава. хулас ина бо биёин ай пеш як борак интихоба бинен, боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. ина бисёр мепурсанд размерои падрасткови, ёфтанаш қиндай гуфта. марамат биёин мағозаи замонавида ҳама намуди анамхе моделакои новинка. шумора интизора. и худичара бинен, туникачара қахушрувай. мана марамат духтаро бовар кунед, материалошта гап нест. и бомберои новинкара бинен духтаро. ина кадомеда дар корай биёен. ина ё варионкаан диден новинкош. анамин намуд коллекционни карточкаҳои BTS ҳастай. нигоҳ кунед, ина бисёр наврасо мепурсанд, мекобанд. марамат дар мағозаи замонавӣ ҳама намудаш ҳастай. нигоҳ кунед, ира бинен охи ҳама намуди карточкаҳо ҳастай. 25 сомон диден чанд намудаш ҳастай. 25 сомонӣ инамхе коллекционни карточка диден. марамат касоне ки омаданияй биёен. агар омада натонед, нависен, доставка дорена. мана чораҳаи Шоҳ Мансур назди тарабхонаи Зирбак, мағозаи замонавӣ. ҳатман омада тамошо кунед. баъдан аи брелокора бинен ва картхолдер будай. и чанд 25 сомая? ина карт холдер. иёра бисёртар ҷавонон наврасо медонанд. ина марамат бо 20% аксия рафтастай дар ҳамаи молу маҳсулотошон. чизе ки аз анамин нуқтаи савдо харидорӣ мекунед, аксия дорад, арзон мешава. бо ина тапалапкиёи фасон духтаро бисёриё ҳозир кӯдако престесия намира. марамат шахсан фарзандои худам. ира бинен чихе новинкои фасонаш дар мағозаи замонавӣ будай. ино нархошон медонен 25 сомония на. ина чанд модел дора 25 сомонӣ. баъд ина калоношам будай. мана марамат калонош 40 сомонай. ҳамаи ҳаминода аксия рафтастай 20%. мисол бо ино арзон мешаванд. расветкоша бинен чӣ цвете маҳқулай меёбен. ҳозир байни кӯдакода беҳад бисёр машҳур шидагай. марамат шумодам дар кор боша, метавонен дархост кунен, доставкатон мекунанд. ё ки биёен хутон аз пеш бинен. иҷода ҳозир бисёраи дига моделошама шумода нишон метиҳам. дар мағозаи замонавӣ ҳастем. айни замон тамошо бино. марҳамат ва ёша бинен. и чанд пулай? сквиш 35 сомон. назди тарабхонаи Зирбак, чораҳаи Шоҳ Мансур. ина мағозаи замонавӣ. ёша бинен духтарако. ина 35 сомон. и моделош ҳама намуди табалабкои новинка метонем ки айнаи ориошая аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. агар омада натонен, хучон даравакак доставка мекунанд. интихоба бинен ки косметика тамошо бино. марҳамат дар мағозаи замонавӣ. нигоҳ кунед, блеск для губ ҳастай. чанд намуд блескчо ҳастай барои кӯдако. марҳамат бо инаи моделакоша бинен 20 сомон. ина беҳад хушрӯ. ча ранги брелокая бо аҷоибот. манаи моделош ҳастай 20 сомон. ино 20 сомон. баъданаи фасоно ҳастай бинен. ина иноям 20 сомон. бинен чихо хушрӯча. ино чианд? во маска барои кӯдакако. ина марамат нигоҳ кунед, чанд модел. ино чанд пули? 10 сомон. диден пачкачаш 10 сомон. ино чианд? Ино румян барои рӯ. румяна чанд сомонай? Ино 20
иш чӣ? Ё хайлайтер барои. Ва ира бинен духтарако 25 сомон хайлайтрои хушрӯ. Ира бинен охи детская косметика. Барои мӯи сара. Ина марамат 20 сомон будай. Диден? Дар мағозаи замонавӣ қарор дорем тамошобинон дар чораҳаи Шоҳ Мансур назди тарабхонаи Зирбак. Ина хе тени доштиян. Мана диден ҳамаи чӣ ҳастай барои кӯдако, барои наврасо. Мана нигоҳ кунед блеск барои қошу. Хулас биёен беҳтарин интихоб ина борошона бинен бо чихо фасонае. Мана лакчоо ҳастай. Иҷода бо ин хеле нохунчоо ҳастай. Хулас ҳамаш ина пачкаш. Ина пачкачаш 15 сомонай. Баъд ина ва ёшон хушрӯ диден. Ино собунан. 15 сомонай пачкача собунай. Диден бушах амқа хушрӯ фасон. Хулас биёен духтаракои азиз ай пеш бо худтон бинен боварӣ дорум маҳқултон мешава барои кӯдакотон. Агар омада наметонен нависен хучон шумода дара ва как доставка мекунанд. Бинен иқа хушрӯча нишоначот барои кӯдако аҷоибот тӯҳфа карданда варианти беҳтарин. Ҳозир ман шумода дигар ба ёшам нишон метам галошам. Нигоҳ кунед чанд намуд рисунка дора. 30 сомона на бо акция рафтестай. Аксияи 20% чизе ки харид мекунанд 20% акция. Холас 20% бо арзон мешава. Нигоҳ кунед намхе абадоко ҳастай. Манахе пачкачо ҳастай резинка. Холас ҳама намуди аксессуар, ҳама намуди резинкаву заколкаву ҳама чира меёбен бо нархҳои дастрас аз нуқтаи савдои замонавӣ назди тарабхонаи Зирбак. Рақамашон аст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо метавонед ки хучонда муроҷиат кунед. Интихоба бинен ина слаймои фасон доштиян. Ира бинен 20 сомон а? Шрӯ 20 сомон. Мана ин намуд 20 сомон. Ина духтаро ҳама намуди слаймо ҳастай дар мағозаи замонавӣ барои фарзандотон метавонед харидорӣ кунед. Сифатошон да гап нест ҳамқа хушрӯ. Баъд нигоҳ кунед ҳар ҷода ин моделакора намеёбен. 20 сомониай ира бинен чанд намудаш ҳастай 20 сомон. Марамад омада наметонед. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Нависен хучон шумода доставка мекунанд. Иш чанд смай? Иам 20 сомон ина диден. Баъд ина намуд пластилино ҳаста. Пластилин 15 сомон. 15 сомон нами сатил. Ана баъд иам слаймая. Иам 20 сомонай. иам 20 сомон хушрӯгиша бинен охи духтаро марамат метавонед дархост кунед дара ва как доставкатон мекунанд. Баъд ана ихе калонош ҳаста. Ё чанд пулай? Бо набор будай. Ино 30 сомона як наборош бо акция дора. Бо 20% акция дора. Марамат метавонед дархост кунед дара доставкатон мекунанд. Агар ки худтон омада натонед. Иҷара бинен чихе вариантакои хушрӯи ручкаву намхе канцелярияро метавонед пайдо кунед. Ина корейский карточко ҳасто. Мана назди тарабхонаи Зирбак даян тамошобино марамат чораи Шоҳ Мансур мағозаи замонавӣ. Мана беҳтарин интихоб. Иви ваёшоная. И чанд пулай? Хушрӯа. 15 сомон нигоҳ кунед. Фасониша 15 сомон тамошобино. Аксияи калон рафтестай духтарако қафо намонед. Нигоҳ кунед ҳамқа пояфзолои хушрӯви фасона кӯдаконара арзон кардагиян. Ино то чанд солара ҳастай размер? То 12-13 солара размер ҳаста. Ино ҳамаш 200 сума обуфоян. ҳозир 95 сомона. Аксия рафтестай дар мағозаи замонавӣ 95 сомон шидагиай. Ина бинен худаш сифаташ маълумай беҳад сифаташон хушрӯ чанд намуд модел доранд. ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш ҳастай 95 сомонӣ. Марамат метавонед биёен бо айпеш бинен боварӣ дорум маҳқултон мешавад. Чизе ки мегирен 95 сомон. Дар чораҳаи Шоҳ Мансуран назди тарабхонаи Зирбак. Мана марамат ира бинен охи угичои хушрӯ ҳамаи моделҳо ҳастай 95 сомоне бовар мекунед. Инам хе обуфои фасон арзон шидагай. Аз фурсат истифода барен тамошобино. Ҳатман дархост кунед. Агар омада натонед дархост кунед доставкатон мекунанд. Мана мағозаи замонавӣ. тамошобинони азиз мағозаи замонавӣ омадагием бовар кунед ҳамин қадар либосҳои фасон доранд кӯдаконай. Баъд подросткови бисёр мепурсанд подростковиҳои хушрӯ доранд. Нигоҳ кунед ҳозир аксия рафтестай
чизе ки аз ин нуқтаи савдо харидорӣ мекунен 20% скидка дора. Марамат худи чой хушру буруко ини хе двои качо ҳастай куртко ҳастай нигоҳ кунен борошон ҳамаш борои оригиналай. Марамат метавонен бо худтон нависен шона маълумоти бештара аз худи онҳо пайдо кунен ё ки биёен чораҳаи Шоҳмансур назди тарабхонаи Зирбак мағозаи замонавӣ. Мана инора бинен чӣ хушру. Мана ҳам размерои подростковӣ ҳастай ҳам размерои мисол майда хушруае ёра бинен. Мана духтарако 260 сомона бо 20% акция дора. Мана бинен чӣ хушру. худаш маълумай бори бо сифат худаш маълумай тамошобино баъд эксклюзиван ҳар ҷода нестаи модело двойкачҳои хушру доранд. марамадира бинен ҳам духтарона ҳам писарона ҳама намуда аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. ина иҷада бо ваям доштиян размерои майда пижамаҳои хушру дорана кӯдакона пижамачиҳошона бинен вай ёра бинен жимпирчиҳора духтаро қа хушру чаян. марамат ҳамаи ҳамида акция рафтестай бори гуанҷуан ҳамаш сифатош беҳтарин бори гуанҷу инаи бомберора бинен духтаро хеле курткагиайко ҳамтари фасонак хушрувак касе омада наметона бинависен даравакак шумода доставка мекунанд. ана баъд ини курткаҳошон аҷоиботай духтаро марамат метавонен барои фарзандотон дархост кунен. мана хушругиша бинен эксклюзив гапоина чизои нодир мисол ҳар кас надора. ина бисёриё мехоҳанд ки чизе гиранд фарзандшонда ки ҳама надошта боша. марамат биёен ҳар намуд эксклюзивҳои хушрӯе ҳастай ки моделҳои фасоне ҳаст ки дар дигар ҷо шумо наметонен пайдо кунен инора. мана жимпиракура бинен фасон ина ёра бубинен аҷоиб хушрӯ. ина духтаро ҳозима шумода шапкачҳои фасон нишон метиҳем барои кӯдакотона нигоҳ кунен охе чӣ хушрӯчаян. нархошон аз 45 сомон сар мешавад то 59 сомона. мана марамат ина подбрендан бо ира бинен қафасонан ҳамаи ҳамин шапчикҳое ки дидестен дар ҳаминҷа ҳамаш бори гуанҷуай сифатҳои аҷоибот хушрӯ доранд. ина кӯдаконаям ҳастай барои малютко ина ба размерои калон и корейски шапко будай духтаро вай қақавсакай қа хушрӯвай ира бинен баданай чӣ ном дора ваяя причатки дора и шапкара диден и чанд пулай 55 сомон диден гармакак мегира кӯдака. ина метавонен биёен бо айпеш бинен ина инора бинен чӣ хушрӯ вайша бинен и вишифкаяй диден нархошон чӣ хеле гуфтум дӯстони азиз аз 45 сомон сар мешава то 59 сомона бо 20% скидка дора. 20% дига бо арзон меша вақте ки харидорӣ мекунен. марамат биёен айпеш бинен инаи шапкаҳошона бинен ва ина билетки мепурсидан одамо занҳо ина диден ҳама намуди билеткиҳо ҳастай. двойкачҳои фасона диден духтарако аз 145 сомон сар мешавад дар мағозаи замонавӣ то 200 чанда то 265 сомон бо 20% акция рафтеста 20% бо минус меша хулас бо арзон мешава. марамат ина ино 100 чанд 190 сомон беҳад двойкачҳошон хушрӯвай. марамат метавонен дархост кунен дарав доставкатон мекунанд. акцияи калон рафтестай нигоҳ кунен ҳама намуди двойкаҳо ҳастай ҳам размерои подростковӣ ҳастай беҳад хушрӯ ҳамина размерои майдатар ҳастай нигоҳ кунен охе ва ёра бинен як чизое ҳаст ки бисёр стилои корейскиана. ина бисёриё ҳозир кӯдако чӣ хелан стилои корейски мепурсанд. ҳатман мағозаи замонавӣ биёен ҳама намуди двойкаҳора метавонен ки дарёфт кунен. чораҳаи Шоҳмансур назди тарабхонаи Зирбак мағозаи замонавӣ. интихоба бинен чӣ хушрӯа интихобшон. касе ки омадан наметонанд бинависен доставкатон мекунанд. ё начос дуракан 200 чанд 205 сомон размеро ҳамаш ҳаст бо 20% скидка. қайфатачо хушрӯи духтаро платишкора бинен аҷоибот акция рафтестай дар мағозаи замонавӣ нигоҳ кунен ина мино 249 сомон буд акция кати 199 сомон меафта акцияда нигоҳ кунен чанд моделиш ҳастаем қа хушрӯчая нохи размерош ҳамаш ҳастай. ина диден фасончиҳошона
چقدر فسونکای خوشرو مرامت 199 سامان اسپید کنین. کسانی که امکانیت اومدن ندارن ایش ببینن چه خیلی بچنی. کسی امکانیت اومدن نداره بنویسین خودشون شما در و کک دستافکا میکنن. مرامت چهارراه شاه منصور اینجا نزدیک طرف خانه زیربک مغازه زمانوی بهترین انتخاب شما را در اینجا انتظاره. همه لباساشون ده 20% طرف تستای. میره ببینین 6 دفعه سونه 6 دفعه سون باور کنین همش خوش رو.